хона рафтестам, дар кӯча як чизро дидам, гуфтам ҳамеро наво гирам ба шумо нишон диҳам. Як чарти ҳаст, хӯроки гарм ба одамоне ки ниёзманд ҳастанд, ба ҳамаё тақсим мекунанд. Хӯроки гарм ҳар чиз доранд. Хулоса дар Скотланд ҳамин гуна корҳоя пеш мебаранд ва тақсим мекунанд. Ина мо омадем, ина инҷа дар нон аст. Ҳеса видео гирифтан суол кардам ки имконият ҳаст ё ки нест. Хулоса ин ҳамин ҳама чиза. Ин инҷа дар хӯроки гарм. Ин инҷа дар хӯроки гарм. Гуфтанд ки рӯҳошонро нагир, барои ҳамин рӯҳошонро намегирам. Хулоса дар инҷа одамое ки як масалан хӯрок надоранд ё ки ягон чи гурусна ҳастанд, мебиёянд ҳамин ҷо, ҳамхеле ҷоҳо мебиёянд ва кӯмак талаб мекунанд ва ман ҳозир мерам. Ба фикрам одам зиёд нест, чихе мебинед. Ягон шӯрбо мегирам ва ягон чиз мавод мегирам барои хидма. Ин инҷа дар бо телешка дорам. Не дета телешка ай. Телешкаро мегирам, мебарам, хӯрок тақсим мекунам ба одамо. Хӯроки гарм, оби ҷӯш кати, ҳама чиз кати. Аҷоиб, не? Хулоса ина хеле суп чи гирифтем. Кати мурғ, кати короче лӯбиё туда-сюда. Камтара гирифтем, барои ки оле буд дополнительно мумкин гирем агар махкул шава. Бардаро ама навбат кати рафтестай. Каме интизор шудесем. Як чи хубияе ки ҳеҷ додвой накадестай. Ана ҳамаш ба тартибот. Ман ҳамира дӯст медорам. Хеле мардуми хубанд. Биле кӯдак мудак ҳеҷ кас нест. Ҳама одамои калонсоланд. Кӯдакошон дар хонашон. Хам омадиан ҳамиҷа. Ки супи зур буд. Ва як тайга суп гирифтам. Ва ина халта. Хӯрока. Ҳозир мерем, ҳамаша нишон медиҳем чӣ доданд ма. Яхе чизое нагирифтам аз сабабе ки ха нафуриданд, ман нагирифтам. Хона омадам. Ҳозир нишон медиҳем чӣ гирифтам дар инҷа. Нон, хеле хеле булочкаҳое гирифтам. Дигар хеле нонҳоям буданд, нагирифтам, дар кор нест. Камака инқадр нон намехӯрам. Ина хеле вол намедонам. Ин хук доштаиро намекунам, мирам мепатофтем. Порк наздагар. Ина хеле печени. Ина орбулеча, ина хеле чизак. Ана дута йогурт. Ина печени. И чипсы. То чипсы. Ана натс, яъне орехи. Пас инҷа да як хӯроки гарм дод. Наметавонам ин кати чиза панир какай. Ана ина дета себ гирифтам. Баъд ина қаламфура чия ҳамина гирифтам. Намедонам мехӯрамша, намехӯрамша. Баъд ина хеле печени гирифтам. Тамом. Хулоса ин ҳамаи чизо. Ва ина хеле шӯрбо. Шӯрбои гӯшт дора. Ба мазза вақте ки мехӯри кайф мекунӣ. Ин ҳамаё харидем. Додан ма бепул ройгон. Инам хеле кӯмакҳо ҳастай. Хулоса бардорои хеле кӯмакҳо дар Шотландия, дар Бритониё зиёд аст. Чихе ман медонам, дар Шотландия зиёд аст ва мардум ташкилотҳо кӯмак мекунанд. Давлат ҳам кӯмак мекунад, мушкиле нест. Ана одамое ки масалан камбизоат ҳастанд, одамое ки гурусна ҳастанд ё ки одамое ки хона надоранд, мераванд аз ҳамин кӯмакҳо истифода мебаранд ва инҷо ягон ҷои айб нест, фаҳмидед? Набарот як ҷои хурсандӣ ҳаст ки дигар мардум оиди одамои камбизоат фикр мекунанд, фаҳмидед? Ва ҳама одамои хуб ҳастанд. Ягон додвой не, ҷанг не, ҳама навбати худаш кати меравад, ҳамин ҳама как нада мегирад хӯрокша ва хурсанд меравад хона. Ана инам хеле гапу корҳо ҳастай, бародаро. Ана умедворам ки ташкилотҳои Тоҷикистонам бизнесмено ва
касе ки маблағи зиёд дорад, ҳам хеле гуна чорабиниҳоро пеш мебарад ва мардуме ки ниёзманд ҳастанд дар Тоҷикистон аз ҳамин гуна корҳо истифода мебаранд, чунки ҳам савоб аст, ҳам хуб аст бародаро. Ҳамин гуна наворҳо агар ба шумо маъқул бошад, комментарияда нависед, ҳатман ҳаракат мекунем ки оиди зиндагӣ дар Скотланд, дар Шотландия, дар Бритониё нақд кунем ва наворро ба шумо пешниҳод кунем. Дар амони Худо бошед, ҳамеша Худо ба шумо бошад. Ассалому алайкум.